оё медонед дар Африқои Ҷанубӣ шутурмурғро ба ҷойи саг барои муҳофизати рамаи гӯсфандони худ истифода мебаранд. гӯши медуза тӯфони баҳру уқёнусҳоро 15 соат пештар аз ба вуқӯъ омадан мефаҳмад. андозаи бадани рӯдакололҳо гуногун мебошад. намуди аз ҳама хурдашон 1 миллиметр буда, намуди аз ҳама калонашон бошад то 3 метр мерасад. бандкирми болиғ дар бадани одам то 15 сол зиндагӣ карда метавонад. аскаридаи модина ки дар бадани инсон муфтхӯрӣ мекунанд дар як шабонарӯз тақрибан 200,000 тухм мемонад. гепард яке аз ҳайвонҳои баландсуръат буда дар як соат то 112 километр роҳро тай мекунад. оҳу 80 километр. дар байни ҳайвонҳои обӣ делфин ҳайвони баландсуръат буда дар як соат 55 километр роҳро тай мекунад. дар австралия одамон баъзе намуди кирми лойхӯракро дар хӯрокашон истифода мебаранд. дар австралия коала ном хирс зиндагӣ мекунад ки ҳеҷ гоҳ об наменӯшад. хӯроки асосии коала барги дарахти эвкалипт аст, бинобар ин шираи он ҷойи обро мегирад. дар як гектар замин то 4,5 миллион кирми лойхӯрак зиндагӣ мекунанд. онҳо дар як шабонарӯз то 250 килограмм хобро аз рӯдаашон мегузаронанд. як шулуки тиббӣ дар як вақт то 50 грамм хунро мемакад ки ин миқдор ғизо барои 0,5 сол зиндагӣ кардани он кифоя аст. оё медонед